باری عاشق شده؟ چشمانی سیاه میجگانی دراز. بیایید صحبت کرده پیاز ریزه میکنیم. بله. شنیدم روزهای نزدیک اویلادور شدنی هستید. سرایندگی نیز نمیکردم. کدام آهنگا رو ایجاد کرده اید؟ در خونه یگان مرتبه خوراک تیار کرده اید؟ تنها میموندیم و خودمون برای خودمون خوراک تیار میکردیم. من با اون که زنگ زده گفتم که همین سرودی خوب است، همین سرود به من پسند است. کمی هم باشد آزیر خفای آماده کردن کلیپ ها بند هستم، همه درد و غم ها از آنها دور باشد. салому дуруди самимии ман дар ин шоми фараҳ нисоратон бод дӯстдорони барномаҳои телевизиони сафина ва ин шом меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди ҷавону маҳбуб, ҳунарманде ки бо истеъдоди волояш тавониста дар як муддати кӯтоҳ дили ҳазорон мухлисонашро тасхир намояд. Ин ҳам Умедҷони Бурҳон. саломат бошед. хуш омадед ба барномаи мо. аввалан ташаккури зиёд барои даъвататон ва саломи худро ба тамоми тамошобинони телевизиони сафина алалхусус ба тамошобинони барномаи лазиз мерасонам. имрӯз мо ҳамроҳи апа Фотима як хӯроки болаззат барои тамошобинон омода мекунем. хуб, номи хӯроктон чист? суп мерҷумек. Мерҷумек. ин хӯроки туркӣ. боре пеш аз ин барнома дар ягон ҷо омода карда будед? Не, танҳо хӯрдам, аммо як дӯст медоред ҳамин хӯрок? бале. хуб, аз чӣ шурӯъ мекунед? аввал бигӯед ки барои омода кардани ин хӯрок барои мову бинандагон чӣ лозим меояд? барои омода намудани ин хӯрок ба мо пиёз лозим аст, сабзӣ, қаламфур ва картошка. дар ҳамон мерҷимек ба хаёлам як ҳамон гарохи махсус дорад, туркӣ. аз ҳамон истифода мекунед? аз ҳамон истифода мекунем. хуб, бошад. онро чунончи медонам пеш аз омода карданаш бояд каме дар об тар кунем. бале. хуб, ба мо чӣ лозим меояд? дег ё ин ки ана ин ҳамин гуна як зарфи бале, ҳамин гуна зарф. хуб, бошад. боз чӣ? тахтача. биёед аз реза кардани пиёз оғоз мекунем. реза кардани пиёзро нағз мебинед? не он қадар. мо ҳам меҳмонҳоро ҳурмат мекунем. реза кардани сабзиашро ман реза мекунад. як ҷоя реза мекунем. ҳамин мардҳоро агар пиёз гирён накунад, занҳо гирён карда наметавонад. дуруст. шурӯъ мекунем. бале, инаш аз шумо. ман сабзӣ мекунам. не як ҷоя пиёзро. бошад, биёед суҳбат карда пиёз реза мекунем. бале, бошад. чун пиёз реза мекунем, суҳбатро шурӯъ мекунам аз ишқу ошуқӣ. боре ошиқ шудаед? ростӣ фикр мекунам ки ҳар як ҳунарманд ё ошиқи ягон духтаре мешавад, ё ошиқи касби худ, ё ин ки аввал ошиқи духтаре мешавад, баъд ошиқи ҳунари худ. дар навбати ман ҳамин гуна шудааст. чӣ гуна? каме қисса кунед ку. қиссаи дуру дароз аст. ростӣ шумо монтаж карда нақл кунед. монтаж карда нақл кунам. ростӣ ман айни ҳозир агар гӯям, ман ошиқи ҳунари худам ҳастам, ошиқи касби худам. ба касе ошиқ нестам. сурудҳоятон дар бораи ишқ аст. ончунон самимӣ мехонед ки гӯё ки ошиқи ноком бошед. не, фикр мекунам ҳар як ҳунарманд бояд сурудро бо ҳамон эҳсоси хос хонад. суруд дар кадом жанре набошад, хоҳ дар жанри ошиқӣ, хоҳ дар жанри халқӣ, бояд ба ҳамон як эҳсоси хос сарояд, чунки ба гӯши шунаванда хуб расад, ба дилҳо роҳ ёбад ва ҳангоме ки шунаванда он сурудро гӯш кунад, ҳамон эҳсосҳои дарунаш пайдо шавад. хоҳ ошиқ бошад, хоҳ дар ҳоли хушҳолӣ бошад, бояд ҳамон эҳсоси даркориро шунаванда аз суруди сароянда бояд гирад. воқеан ҳам вақте ки суруд аз қалби сароянда мебарояд, зуд ба қалбҳо роҳ меёбад ва ҳар нафаре ки мешунавад ҳамон сурудро мегӯяд ки гӯё ки барои ӯ сароида шудааст. ман худам зиёд сурудҳоро ҳангоме гӯш мекунам, ман
бисёртар сурудҳои оромро нағз мебинам. бисёр сурудҳои ороме ки гӯш мекунам, фикр мекунам ки он суруд барои махсус барои ман сароида шудааст. Чунки бисёр сурудҳои ором бисёр ҳунармандони худамон, бисёр ҳунармандони аз ҷумҳурии берун. чун аз ҳунармандон сухан гуфтед, ба фарзи мисол мо шуморо гӯш мекунем. шумо ҳунармандон кадом ҳунармандонро зиёд гӯш мекунед? Ман ҳама ҳунармандонро гӯш мекунам. Хоҳ ҳунармандоне ки аз ватани худамон аст, аз Тоҷикистон берун, давлатҳои ҳамсоя, ҳама ҳунармандонро гӯш карда, аз онҳо як чӣ барои худ меомӯзам. Чунки ман нав оғоз кардам, ман дар ҳоли худам омӯзиш ҳастам. Бале, аз як ҳунарманд як милизми хос, як оҳанги хоси ҳамонро ба худам меомӯзам ва дар танҳоӣ низ хоҳ дар даруни мошин бошад, хоҳ дар хона ҳангоми танҳо мемонам, он сурудро замзама карда ҳаракат мекунам ки бо милизмҳои он сароянда сароям, ҳамон милизмҳои даркориро дар овози худ пайдо кунам. аз чанд сол шуд ки дар рӯи саҳна ҳастед? ростӣ ман аз даврони кӯдакӣ дар барномаҳои мактабӣ, дар чорабиниҳои мактабӣ иштирок мекардам, аммо ба ҳайси сароянда гӯем, ҳамчун як ҳунар интихоб кардан аз моҳи марти соли 2024. Бале, ман медонам клипамро 1 март пешниҳоди мардум карда будам. 1 марти 2024 сол. ҳар як ҳунарманд дорад як суруде миёни ҳамаи сурудҳояш ки шиносномаи ӯст. ӯро миёни мардум маҳбубу маъруф кардааст. хуб, аз миёни сурудҳои шумо кадом суруди шумост, шиносномаи шумост? суруде ки суруди Шодравон Рустами Қосим буд. Ман он сурудро бозхонӣ кардам бо номи Чашмони сиёҳ. чашмони сиёҳ. метавонед як чанд мисраи уна замзама кунем? медонам садотон хаста аст. ду мисраша ақаллан. каме беморам. бисёр сурудам суруди мушкил аст, аммо ҳаракат мекунем ки барои тамошобинон, барои шумо. Чашмони сиёҳ, миҷгони дароз, пешам ту биё бо ишваву ноз. чашмони сиёҳ, миҷгони дароз, пешам ту биё вой, пешам ту биё, пешам ту биё эй бо ишваву ноз. беҳтарин, садотон хаста набошад. мешавад ки ҳаминҷа ба ҷои пешам ту биё бо ишваву ноза бо пиёз агар илова мекардед. пешам ту биё бо пиёз. хуб, беҳтарин. шунидам рӯзҳои наздик оиладор шудани ҳастед? не, ҳанӯз дар нақша нест. ростӣ падару модар зиёд мегӯянд ки оиладор шудана дар кор аллакай 24 сола шудӣ. фарзанди калонӣ ҳастед? Не, ман фарзанди панҷум фарзанд. Бале. навбати шумост? Бале. гуфти ба қавли ҷавонҳо байрақи зангирӣ дар дасти шумост. беҳтарин. аз ҳамин лиҳоз зиёд падару модарам гуфта истоданд ки аллакай вақташ омадааст. 24-25 вақти зангирӣ аст. дар нақша ҳасту, аммо то ҳол арӯз тайёр нест. яке мабудо агар нияти зангирӣ кардеду тӯй барпо намудед, метавонед маро барои пиёз реза кардан ва сабзӣ реза кунед? ҳатман мегӯям. бу ин барнома дар хотири ман наистад. ин барнома дар хотири ман наистад. ин суханҳои шумоам. саломат бошед. саломат бошед. мон ҳам тарафдори хушбахтии шумо. ҳам ба меҳмонӣ биёед, ҳам ба ёрдам. саломат бошед. чаро не? чунончи бозхонӣ гуфтед, медонам ки барои суруди як ҳунармандро бозхонӣ кардан бояд иҷоза гирифт. Бале. аз худи ҳунарманд ва ё агар ҳунарманд дар қайди ҳаёт набошанд, аз хешону пайвандонаш. шумо низ ҳамин гуна кардед? Бале. вақте ки ман суруди устод Рустами Қосимро сароиданӣ шудам, ба духтарашон занг зада иҷозат гирифтам ва сурудро ҳангоме ки клипро пешкаш кардем, он кас ба ман занг заданд
ҳамсарашон ба ман занг задан, зиёд таъриф кардан, зиёд ёд кардем, бале, зиёд ёд кардем устоди азизро. боз дигар сурудҳояшро низ ба ман иҷозат додан. Гуфтанд кадом сурудеш ки ба ту писанд аст метавонӣ бисароӣ. Дигар барои ҳар як суруд иҷозат гирифтан ба ту шарт нест. Ба ту ҳама сурудҳояш иҷозат. воқеан ҳам ман ҳам хаёл мекунам ки агар суруде ки бозхонӣ мешавад ё дар сатҳи ҳамун ҳунарманди пештараш бошад Бале. иҷроишаш ё Ё болотар, болотар. агар дар он сатҳ набошад хубтараш ки бозхонӣ нашавад. ман фикр мекунам намоҳанг яъне ки клипи ҳамин таронаро дар куҷо ва дар чанд муддат сабт кард? дар Сафедара сабт кардем. Дар наздикии Сафедара як қишлоқе аст бо номи Роғ. Роғи боло мегӯяд. Дар он ҷо ду қишлоқ аст бо як ном, Роғи боло, Роғи поён. мо дар Роғи боло сабт кардем. чанд рӯз тӯл кашид? тайёрӣ барои клип тақрибан қариби як моҳ. барои мо ҳар рӯз ба он ҷо мерафтем, меомадем, тайёрӣ медидем. чунки шумо чӣ хеле дидед он тӯйхонаро мо сохтем. хонаи як нафаре ки дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекунад, хонаашро гирифтем ва сохтем дар хонаи он кас тӯйхона. бале бале бале. сабти клип идея кӣ буд? идеяи Ғолиб Мусоев. ғолиб блогер. бале. Беҳтарин. сценарий ҳам аз он кас буд, идея ҳам аз он кас буд. ва наворбардор бошад, режиссёр бошад, ҳамон одаме ки ҳар як саҳнаҳоро пеш аз сабт кардан омода мекард, медид. ин кас бошад Манучери Давлат. беҳтарин. идеали шумо дар зиндагӣ кист? ҳар як Падарам. шахс идеал дорад. Аз шумо? Падарам. падаратон. бале. чунки он кас ба ягон сахтӣ нигоҳ накарда, мо ки дар оила 7 фарзанд будем, ба ягон чиз нигоҳ накарда, ҳамаи моро баробар нигоҳ кардааст, ҳамаи моро баробар ба воя расондааст, баробар маълумоти олӣ додааст. мехоҳам ба монанди падарам шавам дар оянда. шумо чун маълумоти олӣ гуфтед, хатм кардаи кадом донишгоҳ аст? хатм кардаи донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон, факултаи ҳуқуқшинос. қариб ки ниме аз ҳамин санъаткорҳо ҳуқуқшинос ё ин ки варзишгар ҳастанд. чун варзишгар ҳам гуфтам, гӯем мегузарем ба варзиш. бале дар як ҷое шунида будам ки шумо пеш варзишгар будед. бале бале интавр аст? бале. мехоҳам аз забони худи шумо шунавам. ростӣ ҳангоме ки дар донишгоҳ таҳсил мекардам, ҳам ба варзиш машғул будам. ростӣ он вақтҳо гӯем сарояндагӣ низ намекардам. дар ягон чорабиниҳо, дар ягон ҷашнҳои донишгоҳ будам, аммо расман сарояндагӣ намекардам. дар ҳамон давра, дар давраи донишҷӯӣ ба варзиш низ машғул будам то ҳангоми лат бардоштанам. лати чӣ хӯрдед? аввал дастам, китфам лат бардошт, баъдан миён. дигар иҷозат набуд ки ба варзиш не, машғул шавед? баъд аз чанд соли табобат аллакай ба ман иҷозат аст, гӯем тӯли як моҳ мешавад ки боз ба варзиш машғул шуда истодам. кадом оҳангҳоро эҷод кардаед? бо ҳамроҳи Шаъло Ҳафизова якчанд оҳанг эҷод кардаем. ба фарзи мисол кадом? оҳанги Шаҳри бача. шаҳри бача. бале, оҳанги Шаҳри бача бо ҳамроҳи рафиқи худам Ҷаҳонгир Зарипов ба он кас якчанд сурудҳо кардам. суруди ҷон агар ширин буд пас бидон ҷони ту. бале оҳанги шумост? бале оҳанги ман аст. ростӣ ҳангоми ин шеърро ба ман равон кард, соат 3 шаб буд. соат 3 шаб ин шеърро ба ман равон кард. соат 3:01 буд, 3:01. ман дар муддати 7 дақиқа оҳангро ба он кас тайёр карда равон кардам, чунки шеър ба ман писанд омад. дар 7 дақиқа 3:08 ман оҳанги тайёрро ба он кас равон кардам дар 7 дақиқа. чунки шеър ба худам бисёр писанд омада буд. баъдан дар якҷоягӣ шишта кор кардем. суруд ба худашам зиёд писанд омадааст. дар YouTube агар хато накунам
тақрибан зиёда аз 1 миллион тамошобин дар гирифтааст. муддати кӯтоҳ Бале, тамошобини зиёд дорад. бале. хуб умедҷон аз чӣ шурӯъ мекунем? дар ин хӯрок мо равғани маска истифода мебарем. Аввал равғани маскаро об мекунем. корд медиҳам. Баъдан аз асбобҳои мусиқӣ кадом намуди асбобро навохта метавонем? асбобҳои ториро метавонам, асбоби гитара, дутор, аз асбобҳои барқӣ бошад, синтезатор. Чихеле ки гуфтам, ман танзими мусиқӣ мекунам. ҳангоми танзими мусиқӣ агар синтезаторро навохта натавонӣ, гӯем ки танзими мусиқӣ кардан бисёр душвор мешавад. ҳаст як жанре ки ба қавли битмейкер мегӯянд, ба онҳо навохтани асбоби синтезатор на он қадар муҳим аст. Аммо мо ки сурудҳоро месозем, барои мо навохтани синтезатор бисёр муҳим аст. Аз ҳамин лиҳоз ман ин асбобҳоро аз худ кардам, навохтани ин асбобҳоро. кадом намуди асбобро дар хона доред? ҳама намуди асбобро, гитара, дутор, скрипка, синтезатор. Ман дар хона студияи худамро дорам ва зиёди сурудҳои худамро гӯем худам танзимашро мекунам, ё ин ки сабти овозамро худам дар хона мекунам. навохтани ҳамаи инро аз куҷо омӯхтед? Дар аввал аз худ ба тарзи худомӯзӣ аз интернет аз худ кардам. То ҳатто танзими мусиқиро, то ҳатто ҳамон барномаҳое ки танзим мекунӣ, ҳамаонро аз интернет. чунончи ман дар барномаи гузашта гуфтам, инсон бояд ҳар рӯз аз ҳамин сомонаи иҷтимоӣ як чизи хубе барои худ биомӯзад. Бале, ҳатман. намак лозим меояд? Биёед аввал инҷо сабзиро- хокаҳои хушбӯйкунанда дорем. аввал сабзиро меандозем. ба қавли рӯзҳо Бале, приправа ҳаст. сабзи Бале. марҳамат илова кунед. дар хона ягон маротиба хӯрок тайёр кардагӣ? бале, ман дар хона хӯрок омода кардам. ҳангоме ки модарам ба ягон шаҳр ноҳия ба хона ягон хештабор ба меҳмонӣ мерафтам, бале, ба меҳмонӣ мерафтан, маҷбур будам ки ягон хӯрок тайёр кунам, чунки хоҳарам ё ин ки дар дарс буд, ё ин ки дар ягон ҷои дигар, апам барвақтӣ ба шавҳар баромада буд. дар хона мо панҷ писарем. зиёд буд ҳолатҳое ки танҳо мемондем ва худамон барои худамон хӯрок тайёр мекардем. 5 писару 2 духтар ҳастед? Бале, 5 писару 2 духтар. аз уҳдаи пухтани кадом хӯрокҳо ба хубӣ мебароед? ростӣ фикр мекунам ки ҳамин зиёди аз мардҳо ҳама намуди хӯрокро омода мекунанд, то ки тезтар сер кунад худашро, дигар аҳамият намедиҳанд ба ягон хӯрок. мардҳо ба қавли рӯзҳо рецепт надоранд. бале, бале. рӯй ба рӯ ҳамаи чизро меандозанд, Меандозанд, вале бале. бояд гуфт ки дасти мард дида аз дасти зан бомазатар болазатар аст. аст. ҳар Модарам чизе низ ки ин мард суханро омода мегӯяд мекунад бисёр бомаза вақт. мебарояд. бисёр вақт модарам низ ин суханро мегӯяд. хуб як бор дигар номбар мекардед. намак, паприка, Паприка, мурчи сиёҳ бале. илова кардед. ин хӯрокро дӯст медорам гуфтед? бале, хӯрданашро зиёд дӯст медорам, аммо омода карданашро на он қадар. варзишгарон хӯрдани хӯроки солимро зиёд меписанданд. ин ҳам чун хӯроки бегӯшт аст, аз хӯроке ки аз сабзавотҳои тару тоза бой аст, фикр мекунам ба саломатӣ зарар надорад. он баръакс машқе ки ман машғул будам, ба ман зиёд гӯям ки гӯшт фоидаовар буд. кадом намуди варзишро машқ мекардед? пауэрлифтинг, вазнбардорӣ. вазнбардорӣ. Бале. дар ягон мусобиқаҳои чӣ дохилӣ чӣ хориҷӣ иштирок кардагӣ? бале, дар мусобиқаи дар
дар байни донишгоҳ иштирок кард. Аввал дар байни донишгоҳ шуда буд, дар он ҷо иштирок карда будам. ҷои дуюмро сазовор шуда будам. Чунки ман гӯем аз соли худам 1 сол пеш ба мактаб рафтам. Ба синни соли ман мувофиқ набуд. Ман аз удаи он вазн мебаромадам, аммо ба синни соли ман мумкин набуд ва мувофиқ ҳам набуд ҳамон вазнро бардоштан. Барои ҳамин ман гӯем 12 кило сабуктар бардошта ҷои дуюмро сазовор шудам. беҳтарин, аҳсан, офарин. ба хориҷи кишвар сафар кардаем гуфтаем? ба кадом давлатҳо? ба ҳамсоя кишвари мо Узбекистон, ба Хитой, ба Олмон. Ба Олмон ҳамин 1-2 моҳ пеш сафар карда будем ба ҷашни Наврӯзӣ. сафари ҳунарӣ. Бале, Дар онҷо баромад кардед? Бале, дар Берлин, дар сафорати Тоҷикистон. бо киҳо рафта будед ба онҷо? Бо ҳамроҳи навозандаҳоям, чунки дар он ҷо базми Наврӯзӣ буд. Дар он ҷо як консерти хубу хотирмонӣ гузашта буд. Аз он ҷо то ҳол якчанд дӯстҳое пайдо кардам. Зуд занг мезананд, суҳбат мекунем. Бале, дар иртиботем ҳамроҳашон. бисёр як сафари хотирмон шуда буд. Ба чандин шаҳрҳо сафар карда будем. Ба Гамбург, дар Берлин будем, ба Гамбург сафар кардем, ба Кёлн сафар кардем. рафиқоямон аз Дюсселдорф омаданд, ба он ҷо низ сафар кардем. ба зиёд шаҳрҳо сафар кардем ва боз ба наздикӣ ин дафъа барои истироҳат моро даъват карда истоданд. Ба наздикӣ ба он ҷо сафар дорем. Буйдек баромад. беҳтарин. аз забонҳои хориҷӣ кадом забонҳоро медонед? Русӣ, чунки ман донишгоҳе ки ман хатм кардам, дар он ҷо ҳама дарсҳо бо забони русӣ мегузарад. Русиро хуб медонам, англисиро кам-кам. ҳангоме ки дар Олмон будам, каму беш забони олмониро низ аз худ кардам. Бале. бо дӯстоне ки аз он ҷо пайдо кардед, гуфтед дар иртибот ҳастем, дӯстони хориҷӣ ҳастанд ё ин ки тоҷикзабон? Тоҷикзабон. Тоҷикзабон муқими худ мо. Бале. беҳтарин. дар он ҷо зиндагӣ кор ва фаъолият мекунанд. ба онҳо зуд дар тамос ҳастем. дар Тоҷикистон нияти барпо намудани консертро доред? дар нақша ҳаст ростӣ, аммо зиёд ба таъхир гузошта истодаем аз ҳисобе ки ростӣ мехоҳам консерти зинда барпо кунам. консерти зинда барпо кардан фикр мекунам зиёд душвор аст, зиёд меҳнатро талаб мекунад. каме ҳам бошад ҳозир қафои омода кардани клипҳо банд ҳастам. клипҳоро ки ба анҷом расондам, ҳатман дар фикри консерт мешавам. мо интизор. булғориро илова мекунем? ман шуморо пешакӣ даъват мекунам ба консерт. ба хаёлам ин бори аввал нест ки тайёр мекунем. Не, бори аввал аст. пеш аз ба ин барнома омадан ман дар YouTube зада дидам чӣ хел омода мекунанд. боз дар кадом барномаҳо даъватӣ шуда хӯрок омода кардагиед? ин аввалин бор аст? Не, ин дуюмин бор. дар барномаи аввала мо казан кабоб омода карда будем. суруде ки рӯзҳои охир дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ ва дар вирди забонҳост. ин ҳам суруди манманӣ карданот. Бале. хуб, каме маълумот атрофи ҳамин суруд мегуфтед? ин сурудро ростӣ як чанд сол пеш як бародарам сароида буд, Муҳаммад Мирзоев. он кас сарояндагиро баст кардан ва ба дигар кор машғул шуданд. яъне ки ин суруд бозхонӣ аст? Не, ин суруд бозхонӣ нест, ин оҳанги он нафар буд. он кас кори нотамом. Бале, кори нотамоми он нафар буд.
санъатро сарояндагиро гӯем бас кардан. Ин сурудро ростӣ вақте ки тайёр омода карда буд, соли 2018 сол буд. Сурудро ҳамон давра ман гӯш карда будам, ба ман писанд омада буд. ва вақте ки сарояндагиро бас кард, гӯем ки ба дигар кор гузашт, ман ба он кас занг зада гуфтам ки ҳамин суруд суруди хуб аст, ҳамин суруд ба ман писанд аст. Агар ту иҷозат диҳӣ, ман ин сурудро мехонам. Чунки он кас клип накарда буданд, сурудро пешниҳоди мардум накарда буданд. Гуфтам ҳамин суруд ба ман писанд аст. Ва баъд аз байн камтар вақт гузашт, продюсери он кас занг зада ба ман гуфтанд маблағи сурудро пардохт кун, сурудро хон. Ман гуфтам он камбудӣ нест, чанде ки гӯед ман сурудро мехарам, суруд ба ман писанд аст. Баъдан сурудро харидам, аз нав танзим кардем, аз нав оҳангашро чанд ҷойҳо иваз кардем. ҳангоме ки суруд омода шуд, ба ман ба андозаи писанд омад ки хостам клипашро дар як сатҳи олӣ сабт кунам. барои ҳамин ҳамроҳи дӯстам, ҳамроҳи рафиқам, ҳамроҳи бародари калониам Ғолиб Мусоев ба Ташкент сафар кардем ва дар Ташкент клипро сабт кардем. Дар Ташкент шудааст, бале. дар соҳаи санъату саҳна идеали шумо кист? ҳунари киро зиёд меписанд? чиҳре ки дар аввал гуфтам, ман ҳама ҳунармандонро тамошо мекунам, ҳама ҳунармандонро гӯш мекунам. ҳар як ҳунарманд ба худаш як ширинии хос дорад. барои ҳамин ҳама ҳунармандонро гӯш мекунам, ҳаракат мекунам ки аз ҳар яки онҳо якчи барои худ омӯзам. дуэт сароидаед? бале, як дуэт дар бораи ватан ҳамроҳи дӯстам Бахтовари Суҳроб хондаем. умедҷон, мо булғориро фаромӯш кардем. Инро мо барои салат омода кардем. салат Ин ҳам мекунем. барои хӯрок мо алоҳида аллакай андохтем. бале, инро барои салати хӯрокҳо. бале, салати мардакӣ тайёр мекунем. бошад. рафту варзишгарӣ не, сарояндагӣ ҳам не. боз кадом ҳунар, кадом касбро интихоб мекардед, агар ин он намебуд? ба ҳамон факултае ки хатм кардам, фикр мекунам ҳамчун корманди давлатӣ шуда кор мекардам, корманди мақомот. ихтисосатон ҳуқуқшинос. ҳуқуқшинос. ихтисоси худро хуб аз худ кардаед? фикр мекунам ки бале, барое ки мо дар азудаш мебароям, фикр мекунам барое ки дар курси сеюм, аз курси сеюм ҳамаро ба ихтисосҳо тақсим мекунанд. бале, ихтисоси ман ҳуқуқи ҷиноятӣ буд. аз худ кардам ва кори таҷрибаомӯзиро низ дар суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ гузарондам. дар курси хато накунам сеюм таҳсил мекардем. бале, дар курси сеюм курси таҷрибаомӯзиро дар он ҷо гузарондам. фикр мекунам ки агар на сарояндагӣ мебуду, на варзиш, ҳатман ҳатман ҳуқуқшиносиро интихоб мекардам. беҳтарин. кабудӣ лозим мешавад? бале. ба мо аз кадом намудаш? укроб. чунончи ба сафарҳои ҳунарӣ зиёд сафар мекунед, боз дар тӯю маъракаҳо низ хизмат мекунед. варзишгар ҳастед, зиёд ғизои солим истеъмол мекунед? не, ростӣ ман чиҳре ки гуфтам, вақте ки лат бардоштам, қариб тӯли 4 сол зиёд буд ки ба варзиш машғул набудам. баъд аз анҷоми табобатҳо 1-2 моҳи охир шуд, боз машқро оғоз кардем. дар тӯйҳо зиёд дар маъракаҳо ростӣ ман на он қадар хӯрок мехӯрам, чунки танҳо дар хона бароҳат ман хӯрок хӯрда метавонам. дар хона маззаву лаззати хӯроки хона дигар аст. ягон филмро монда дар танҳоӣ, ё ин ки бо падару модар, ё ин ки бо додарам, ё ин ки бо ҷиянҳоям якҷоя хӯрок мехӯрам. барои ҳамин на он қадар дӯст медорам хӯроки берунро.
خوراکی معرکه در معرکه ها خوراکایی که در یگان طرف خونه میشود حالتایی که همراه دوستان میرویم به یگان طرف خونه لیکن زیادتر در خانه خوراک خوری رو دوست میدارم. یک سوالی که دیر باز من میخواستم با مردها پاسخ همین سوالم رو از مردها بگیرم. بیاید از شما پرسان شوم برای چه مردها خوراک از دست اپا، همسر، خواهر، ینگانیو خوراک دست مادر رو هم از مزه و لذتش میشناسند، هم خوراک مادر رو دویم با تعریف و توصیف استعمال میکنند؟ جواب این سوالتون رو شما خودتون دادین. خوراک دست مادر از این دیده اون چیزی خوبتر و بهتر است فکر میکنم نیست. یا اون خوراکی با لذت‌تر است. واقعا هم پدر من هنگامی که از در خانه می در آمدن از بوی خوراک حس میکردن که همان روز مادرم خوراک پخته است، من و یا خواهرم بوی خوراک مادرم رو از در خانه از پشت در خانه حس میکردن. از ما هم همین خیلی از هنگامی پدرم به خانه میآید یگان روز اگر از کار بروقتر به خانه برگردد مادرم رو مجبور میسازد که نه کلینا خوراک کنند نه اون کسی دیگر خسته خودت خوراک کن همه یک جا خورید. اگه خیلی که گفتم خوراک دست مادر دیگر است، عموما دیگر است. امی جان از بویش برمی آید که خوراک ما آماده است. بله. آشپز شما کنی بینید چه؟ با بلندر آمیخته میکنیم. بلندر بله. مرحمت. با بلندر آمیخته میکنیم. خب خوراک ما آماده است. مرحمت آشپز. باز چی لازم؟ لیمو. لیمو بله. لیمون رو میجافیم با بلوش. اکنون بهایش رو باید شما دهید. اول شما چشید. اول من بچشم. چون در بالا شما قید کردید که باری اول از خوراک میکنین من کمتر میترسم برای چشیدنش. نترسیده استعمال کنید بله. در حقیقت با مزه. مثل همون رستوران ها، طرفخانه ها؟ قریب. برای چه قریب؟ به فکر من مونم. اگر با تجربه کرده باشید در طرفخانه ها با همین خوراک نان خشک یعنی که سوخاری یا اینکه باگت پیشنهاد میکنن. مرحمت. شاید با باگت مانند شود. بله. اما فکر میکنم اگر اون آشپزها رو آورده گویی که سرود خون در یگان کنسرت یا در یگان معرکه ممکن زیادی اونها از وضعی نبرایم. ما قریب که برآمدیم علاقه. بهترین. خیلی بامزه. میخواستم که این خوراک رو تا آخر تعریف کرده استعمال کنم ولی صد افسوس که وقتی برای برنامه ما جدا کرده شده به پایان میرسد. امید جان بار دیگر تشکر به شما که دعوت ما رو رد نکردید. امروز مهمان برنامه ما شدید و یک خوراکی با لذت رو در برنامه لذیذ آماده کردید. فکر میکنم که این بخوری اولین و آخرین ما نیست. تمنیات شما با کل مردم در فرجام برنامه؟ تمنیات من با کل مردم تاجیکستان با کل تماشابینان تلویزیون سفینه بگذار همیشه خوشبخت باشند، خرسند باشند، همه درد و غم ها از آنها دور باشد و بگذار در وطن عزیزمون همیشه صلح و ثبات باشد، همیشه گل شکوفانی باشد، همیشه خوشبخت باشند، همیشه خرسند باشند مردم ما و ما از جانب خود حرکت میکنیم که با سرودهای نو، با کلیپ‌های نو کمی هم باشد تا به هر یک شنونده و تا به هر یک شهروند تاجیک و تاجیکستانی را خوش گردانیم. میگویند راه به سوی قلب مرد توسط معده اوست. پس بانوان عزیز همیشه کوشش نماید چنین خوراک‌های با لذت را
баҳри мардҳои хонадони худ омода созед. ба ҳамин барномаи мо ба поён мерасад. То ҳафтаи дигар хайр.